дуруд бинандаи азиз, умедворам ки хубу хуш ҳастед ва ин подкасти видеои навбати моро интизор будед. Масъалаи муҳоҷират вохирам яке аз мавзӯи бисёр ҷиддиам ҳаст ва атрофи он мардуми зиёд назари худро баён мекунанд. Хуб, пешниҳодҳои зиёдам ҳаст ва дар ин самт вохирам тағйирот ва иловаҳову намедонам ҳатто санадҳои ҳуқуқиву ман ҳарчи дигар ҳастанд, вуҷуд доранд ва ине ки донистани онҳо албатта аз манфиат холӣ нест. Хуб, дар баробари масалан самти Русия имрӯз самтҳои дигар ҳам кушода мешаванд ва шаҳрвандони кишвари мо ва кишварҳои дигари Осиёи марказӣ ба кишварҳои дигар ба муҳоҷират ва барои кор ва фаъолият мераванд, аз он ҷумла ба кишварҳои осиёӣ, аз он ҷумла ба Британияи Кабир. Мо дар барномаи дигар низ дар мавриди муҳоҷирати бехатар ба Британия суҳбат доштем ва имрӯз низ ин силсиларо идома медиҳем ва умедворам ки баъзе андешаҳои муҳим ва зарурӣ дар ин суҳбат садо медиҳанд ва шумо албатта тамошо мекунед. Хуб, бояд гуфт ки мо бо коршиноси ин барнома бо Саид Муҳаммад Давлатов суҳбат мекунем, мушовири Созмони байналмилалии муҳоҷират дар лоиҳаи муҳоҷирати бехатари шаҳрвандони Осиёи марказӣ ба Британияи Кабир. Умедворам ки суҳбати мо ба манфиат хоҳад буд. Аввалтар аз ҳама ман мехостам ки умуман дар мавриди самтҳои асосии фаъолияти ин лоиҳа суҳбат кунем, то барои бинандаҳои мо ки моро мебинанд фаҳмотар бошад. бори дигар салом. дар доираи лоиҳаи муҳоҷирати бехатар ба Британияи Кабир якчанд фаъолиятҳои амалӣ карда мешаванд. аз ҷумла машварат додан ба муҳоҷироне ки нияти ба Британияи Кабир рафтан доранд, омӯзонидани нафароне ки аллакай аз операторони барномаи коргарони мавсими Британияи Кабир даъватнома гирифтаанд. инчунин баланд бардоштани савияи дониши кормандони марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ ки дар хадамоти муҳоҷират фаъолият мекунанд. фаъолияти дигар ин омӯзонидани муҳоҷирон ба таври ройгон ва фаро гирифтани онҳо бо забони англисӣ. инчунин омӯзишҳои саводнокии молиявӣ барои муҳоҷирони баргашта ва ниҳоятан ин фаъолияти дигар ин пешниҳод кардани грантҳо барои нафароне ки аз Британияи Кабир баргаштаанд ва ягон идея доранд ва мехоҳанд дар доираи оилаи худ ягон соҳибкории хурда ба роҳ монанд. Хуб, буданд ҳолатҳое ки баъзеҳо аз ин грантҳо бархурдор шуданд, ин аллакай буд? албатта соли гузашта дар доираи лоиҳаи мо ба 12 нафар аз муҳоҷирони баргашта грантҳо пешниҳод карда шуданд ва бисёре аз онҳо ҳамаашон гӯем муваффақ ҳастанд, яъне ки бизнеси оилавии худашонро ташкил карданд. ва дар имсол бошад мо аллакай омӯзишҳои саводнокии молиявиро гузарондем бо ҷалби мутахассисон ва хеле зиёд дархостҳо гирифтем аз муҳоҷирони баргашта ва ҳоло комиссияе ки ташкил дода шудагӣ аст аз байни ин дархостҳо аз рӯи критерияҳои мувофиқат будани онҳо интихоб карда истоданд ва дар назар дорем ки ба 27 нафар аз баргаштаҳо грантҳо пешниҳод кунем. хуб, дар мавриди давраҳои омӯзишӣ гуфтем, амира камака кушодатар барои мо гӯед ки ин давраҳои омӯзишӣ масалан забономӯзиву маърифати молиявиву ин чизо барои онҳоест ки аллакай даъватнома гирифтанд ё ҳар номзад метавонад ки иштирок кунад дар он ҷо? омӯзишҳо танҳо барои нафароне ҳаст ки аллакай аз оператори барномаи коргарони мавсими Британияи Кабир даъватнома гирифтааст ва онҳо ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд ва дар доираи барнома оид ба ҳама паҳлӯҳои барнома барои онҳо фаҳмонда мешавад. инчунин маълумотҳо дода мешавад ки онҳо дар давоме ки дар Британияи Кабир кор мекунанд аз куҷо маълумот гирифта метавонанд, ки метавонад ҳуқуқҳои онҳоро ҳимоя кунад ва ин омӯзишҳо хеле омӯзишҳои васеъ ҳастанд, фарогир ҳастанд ва ҳама маълумотҳои доир ба барнома ба онҳо фаҳмонда мешавад. ва инчунин омӯзиши ройгони забони англисӣ ин ҳам мақсади худро дорад. мо барои чӣ ина ташкил кардем? чун
вақте ки шаҳрванди мо ба британияи кабир барои кори мавсимӣ меравад, албатта дар он ҷо лозим меояд ки бо забони англисӣ суҳбат кунад ва надонистани забон барои он кас мушкилӣ эҷод мекунад. барои ҳамин ташкил намудем якчанд омӯзишҳо дар минтақаҳои гуногуни тоҷикистон, масалан дар шаҳри душанбе, шаҳри бохтар, шаҳри хуҷанд, исфара, масалан кони бодом ва бо ҷалби муаллимон, мутахассисони баландпоя мо тавонистем ки бештар аз 100 нафар шаҳрвандонро ба омӯзиш ҷалб кунем. инчунин талабот шуд аз ҷониби худи муҳоҷирон ки мо дарсҳои онлайниро ташкил кунем ва дар ҳамин замина мо бо ширкати Smart Hub шартнома кардем ва як дарси хеле хуб бо ҷалби мутахассисони ин ширкат дар шакли онлайн ташкил кардем ва ҳар як нафар метавонад дар линки махсусе ки мо пешниҳод мекунем барои муҳоҷирон даромада омӯзишро гузарад ва соҳиби сертификат шавад. ва ин кадом чӣ қадар вақта фаро мегирад? чанд муддат меомӯзанд ин малакаҳоро? вақте ки онлайнӣ меомӯзанд, ин аз худи шахс вобаста аст, яъне ки дарсҳои муайяне ҳаст ки онҳоро бояд гузарад давра ба давра ва дар охир тест ҳаст, тестро месупорад ва анҷом медиҳад. яъне ки ин аз худи шахс вобаста аст ки чӣ қадар муҳлат хонданаш. лекин дарсҳое ки мо дар худи якҷоя бо хадамоти муҳоҷират ташкил карда будем, ин давомаш 3 моҳ буд ва шаҳрвандон тавонистанд то андозае бошад амн дараҷаи аввали омӯзиш забони англисиро омӯзанд. биёд сари мавзӯи ҳамкории созмони байналмилалии муҳоҷират ва хадамоти муҳоҷирати тоҷикистон суҳбат кунем. дар кадом сатҳ ҳаст ва чӣ мавзӯъҳои муҳим якҷоя матраҳ мешаванд ва ҳоли чӣ натиҷаҳо ба даст омадааст дар самти татбиқи ҳамин лоиҳа? бале, дар татбиқ намудани лоиҳаи мо ин ҳамкории зичро талаб мекунад бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва хадамоти муҳоҷират. мо хеле дар якҷоягӣ фаъолиятҳои зиёд дорем ва чӣ ки ман дар боло гуфтам, марказҳои машваратӣ дар назди хадамоти муҳоҷират ҳастанд ва бисёр муҳоҷирони мо барои кор дар хориҷа ба онҳо муроҷиат мекунанд ва талаб карда мешавад ки савияи дониши кормандони ин марказҳо баланд карда шавад ва марказҳо фаъолият мекунанд дар шаҳри Душанбе, дар Хуҷанд, Хоруғ ва Бохтар. мо дар доираи лоиҳаи худ мутахассисони байналмилалиро ҷалб кардем ва кӯшиш кардем ки ҳар як мутахассисе ки дар он марказҳо фаъолият мекунад дар омӯзишҳои мутахассисони даъватшуда иштирок кунад ва омӯзад ва хеле дар ин кор муваффақ ҳам шудем. ва ҳоли дар самти фаъолияти хадамоти муҳоҷират ва вазорате ки шумо гуфтед, кадом корҳоро лоиҳа бояд анҷом бидиҳад ё созмони байналмилалии муҳоҷират ва кадом корҳо бевосита ба ӯҳдадориҳои масалан хадамот ва вазорат дохил мешавад? бисёр саволи ба маврид додед. дар ҳақиқат мо бояд ҷудо кунем фаъолиятҳои созмони байналмилалии муҳоҷират, чун мо агентии созмони милали муттаҳид ҳастем ва фаъолияти мо дигар аст ва фаъолияти хадамоти муҳоҷират дигар. мо дар якҷоягӣ фаъолият мекунем. масалан мо дар бинои хадамоти муҳоҷират дар якҷоягӣ ба машварат додани муҳоҷирон вобаста шудагӣ ҳастем ва худи марказҳо ин бо операторони барномаи коргарони мавсимӣ шартнома доранд ва омӯзондан ва сафарбар кардани шаҳрвандон кори вазифаи онҳо аст. мо чӣ кор мекунем? мо дар муҳоҷиро аз лаҳзаи муроҷиат карданаш машварат медиҳем, дар бораи барнома фаҳмондадиҳӣ мекунем, омода мекунем. инчунин чӣ ки дар боло гуфтам, омӯзишҳо медиҳем барои нафаре ки аллакай аз ба Британияи Кабир рафтанаш аниқ шудагӣ ҳаст ва яъне фаъолияти мо фақат омӯзишӣ, дастгирӣ кардан аст. инчунин вақте ки муҳоҷир ба Британияи Кабир меравад, созмони байналмилалии муҳоҷират дар
он давлат ҳам намояндагии худро дорад, мо корманд дорем. Инчунин ташкилотҳое ҳастанд ки бо ҳимояи ҳуқуқи инсон дар он ҷо кор мекунанд. Сафорати мо ҳаст дар Британия. Яъне ки мо фаъолияти мо таъмин намудани бехатарии ҳар як муҳоҷир аст. яъне муҳоҷир бояд ки донад ки дар куҷое ки кор мекунад ба созмони байналмилалии муҳоҷират муроҷиат карда, масалан оиди ҳимояи ҳуқуқи худаш метавонад ки дастгирӣ ёбад. дар мавриди иштироки занон дар ин лоиҳа биё суҳбат кунем. То кадом андоза онҳо имкони ширкат доранд ва ман барое ки баъзе наворҳоро дидам, онҳо аллакай дар баъзе аз хоҷагиҳои Британия ба кор машғул ҳастанд ва дар бораи занҳо мехостам ки як маълумот пешниҳод кунед ва шанси онҳо то кадом андоза зиёд аст? дар ҳақиқат занҳо ҳастанд дар кори вазнини ҷисмонӣ ҳам ки бошад дар Британияи кабир кори мавсимӣ албатта занҳо иштирок мекунанд ва аз ҷумҳуриҳои ҳамсояи мо ё ки аз ҷумҳуриҳои дигаре ки собиқи шӯравӣ дар Британияи кабир хеле шумораи занҳо зиёд ҳастанд. вале як чизаш ҳаст ки операторони барнома ҳам дар ҳамин бора бисёр гуфтанд ки аз Тоҷикистон шумораи ками занҳо иштирок мекунанд ва бисёр савол ҳам метиҳад ки барои чӣ ин хел аст, яъне ки сабабаш чӣ аст. ва ҳамон операторҳои барнома, ширкатҳое ки ба Тоҷикистон омаданд якчанд бор ба ин чиз таваҷҷӯҳ карданд ва хостанд ки шумораи бештари занҳоро ҷалб кунанд. барои ҳаминам вақте ки дар ҳамин озмунҳо занҳо иштирок мекунанд ба онҳо бартарият дода мешавад ва онҳо мехоҳанд ки ҷалби бештари занҳоро ба роҳ монанд. ва мо ҳам дар омӯзишҳои худ дар ҳамун ҷараёни корҳои фаҳмондадиҳие ки мекунем бисёр ба ин чиз таваҷҷӯҳ мекунем, чун имконияти занҳои мо маҳдуд аст. масалан интернет, чоре ки дар барномаи гузашта гуфтем, истифодаи интернета талаб мекунад, почтаи электронӣ ва дигар донишҳо. барои ҳамин занҳо агар бошанд ва ба ҳамин донишҳо фаро гирифта шаванд, албатта иштироки онҳо қобили қабул аст ва умед дорем ки зиёд мешавад. ва як фаъолияти дигар ҳам мо доштем бо якҷоя бо хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар ноҳияҳои дурдаст ташкил кардани сессияҳои иттилоотӣ. ва мо азбаски аз ноҳияҳои дурдаст муроҷиат кам аст, мо дар он ноҳияҳо дар бораи барнома гуфтем, дар бораи иштироки занҳо гуфтем ва кӯшиш кардем ки ҳамин маълумотҳои асосиро барои онҳо расонем. ва умед аст ки иштироки занҳо зиёд мешавад ва баъд аз ин тамошои ин барномаи мо занҳо бештар муроҷиат мекунанд. хуб, як саволи дигар шояд ки дар зеҳни бинандаи мо пайдо мешавад. аксарияти бачаҳое ки қобили кор ҳастанд, онҳо оли дар Русия ҳастанд. бинед, онҳо метавонанд ки бо истифода аз имкониятҳои созмони байналмилалии муҳоҷират дар Русия истода, яъне ҳамин ҳуҷҷатҳоро пур кунанд ва аз кӯмакҳои шумо онлайн баҳравар шаванд. имконпазир ҳаст ин чиз? бале, челе ки дар боло гуфтем, операторони барнома ҳастанд ки тариқи онлайн корманд мегиранд. барои ҳамин новобаста аз он ки шаҳрванди мо дар кадом гӯшаи дунё қарор дорад, метавонад иштирок кунад ва ҳамун сайт, ҳамун ссилкаи лозимаро гирифта дар омада масалан анкетаи худро пур мекунад, маълумотро муфассал мегирад, суҳбат мусоҳибаро масалан онлайн мегузарад ва метавонад иштирок кунад. инчунин дар машваратҳои мо дар доираи лоиҳаи худ телефони боварӣ дорем 900 800 800 ва хеле ки гуфтам дар ин ҷо чи ҳам ҳаст, телеграм каналам дар ҳамин рақам пайваст аст ва дилхоҳ нафар метавонад ки ҳам маълумот гирад аз ҳамин телеграм канали мо, ҳам саволҳои худро пешниҳод карда ҷавоби мушаххаси мутахассисро дарёфт кунад. хуб, агар ба мавзӯи грантҳо баргардем, чун ин мавзӯи бисёр ҷолибам ҳаст. бибинед, шумо гуфтед ки онҳое ки меоянд, онҳо метавонанд ки иштирок кунанд ва аз миёни идеяҳои зиёд беҳтаринаш интихоб мешавад. ва он чӣ ки гуфтед ба 14 нафар аллакай пешниҳод шуд, онҳо кадом самтҳо аст, то масалан бинандаи мо кам маълумот дошта бошад? ин истеҳсол аст, ин тиҷорат аст, ин намедонам сайёҳӣ аст, чӣ аст ин? соҳибкории хурди оилавиро мо дастгирӣ карда метавонем
مثلا ایدهش چی است؟ مثلا شهروند ما در بریتانیای کبیر کار کرد، اومد مبلغ معینی رو به دست آورد و آموزش سوادناکی مالیوی رو میگذرد، الکی معلومات مفصل درباره امون چی طور تشکیل کردن بیزنس خرد معلومات میگیرد و میتواند که ایده خود رو، فکر خود رو در انکیت نوشته کند و پیشنهاد کند. و کدام چیزی که من گفتم در گذشته، در سال گذشته ما 12 گرانت پیشنهاد کردیم. اینها مثلا یک نفر تشکیل کردگی است در خانه خود زواد مینی زوادی صابونبراری. یک نفری تشکیل کرده است مثلا در پیش یک مکتبی ناحیه خودشان جای پخت و پز خوراک‌های زودپز. همین خیلی ایده ها این چنین هستند. نفرانی که سودا مثلا جای سودا تشکیل کرده هستند، نقطه فروشی مثلا قالین هست یا که دیگر محصولاتی که هست. برای همین هر گونه ایده که باشد دستگیری می‌یابد و عملی شونده باشد. حجم گرانت ها چقدر است و از یگان عامل و فاکتور دیگر وابسته است؟ هر یک نفر باید که سهم خود رو در همون بیزنسی که دارد گذارد و سال گذشته از 30,000 زیادتر مبلغ های پیش بینی شدگی بودند و این سال هم نقشه داریم که تو همین مقدار مبلغ به هر یک نفر پیشنهاد کنیم. خب در چند مدت فعالیت این لایحه احساس میکنید شمار آنهایی که میخواهند به بریتانیا برای کار بروند افزایش مییابد؟ حس میکنید؟ و اصلا سن و سال آنهایی که خواهش رفتن دارند از روی آمارهای شما چند است؟ بله، از حسابات آماری که هست شماره نفرانی که خواهشمند اشتراک در برنامه کارگران موسمی دارند خیلی زیاد شده ایستاده است و در خدمات مهاجرت هم وقتی که روی خط میکردند و نفرانی مراجعت کننده را به قید میگرفتند شمارهشون از 10,000 گذشت و متاسفانه خودی برنامه محدود است. مثلا این سال 2025 در دایره برنامه کارگران موسمی از جانب حکومت بریتانیا 43,000 کوتا جدا کردگی است. این برای تمام دنیا و چقدر که در برنامه گذشته گفتم این سال بیشتر از 5,700 نفر تا ماه سپتامبر طبق آماری که هست اشتراک کردند. دایره خواهشمندان خیلی زیاد است ولی جایها محدود هستند. خب یک چیز دیگری که احتمال است که هموطنان ما را کمک به تشویش می‌آورد این ریدهایی است که آنها در روسیه به این چیزا عادت کردند. یعنی عادت کردند که مثلا به ابیکت‌های ساختمانی یا نمیدونم کدام یک کارگاه‌های دیگر با رید وارد میشوند مقامات و بعضی‌ها را میبرند. خب همین چیزها در بریتانیا فکر میکنم که وجود ندارند یا نه؟ در دایره برنامه کارگران موسمی البته مردمی که در این برنامه اشتراک میکنند در صحراها کار میکنند و بیشتر کار در چیدن سبزیجات و میوه یا دیگر کارهایی که هست در مثلا در صحرا وابسته شدگی است و نفرانی هم هستند که در مثلا همین شرطنامه را ویران کرده و رفته در شهرها مثلا با دیگر کارها مشغول میشوند. اینها مهاجرانی هستند که قاعده های برنامه را ویران میکنند. البته در آنجا هم طبق قاعده های داخلیشون هست ریدا میشوند. کمتر هستند، قدر زیاد نه، لیکن هستند و دانسته باشند که کسی که مثلا از دایره همون روادید خودش میبراید، از دایره قرارداد مهنتی خودش بیرون رفته در شهر کار میکند، آنها در حالت دستگیر شدن البته دیپورت کرده میشوند، جریمه کرده میشوند و همه جزاهایی که است در نسبت آنها تطبیق کرده میشود. و ما توصیه میدیم به هر یک مهاجر که وقتی که در برنامه اشتراک میکنید در دایره 6 ماه در همون طبق قرارداد خود کار کرده، در آخر وقتی 10 روز پیش از آمدن مثلا تمام شدن همون روادید برگشته آمدن ضرور است و همین چیز رو اجرا کنید.
хуб ё дар қисмати ниҳоии барнома кӯтоҳакак дар мавриди тартиби супоридани ҳуҷҷатҳо, тартиби ба қайдгирӣ суҳбат кунем. Кӯтоҳакак дар бораи маоши ки ҳамватанони мо дар Британия мегиранд суҳбат кунем, то онҳое ки бори аввал бо ин барнома ошно мешаванд як маълумоти дуруст дошта бошанд. тартиби иштирок дар барнома чунин аст: ҳамун сайти оператори барнома дохил шуда маълумотҳоро пурра гирифтан лозим аст. қадами дуюм ин пур кардани анкета ки ба забони русӣ ҳам дастрас аст ва равон кардан ба ҷои адреси лозима ва интизор шудан дар почтаи электроникӣ онҳо равон мекунанд линки махсус ва рӯзи мусоҳибаро муайян мекунанд. ин қадами дигар аст ки мусоҳиба гузаронда мешавад ва агар шаҳрвандро қабул кунанд, қадами дигар ин пешниҳоди ҷои кор аст. ҷои кор пешниҳод карда мешавад ва он ҷо навишта шудааст ки масалан ҷои кори шумо дар куҷо қарор дорад, шумо бояд қабул кунед. вақте ки шаҳрванд корро қабул кард, онҳо барои корманд даъватнома мефиристанд. кост номер мегӯянд. ин рақами махсусе ҳаст ки тибқи он мешавад мо ба дархост кунем барои виза. ва шаҳрванд ба марказе ки дар назди хадамот аст, маркази машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ муроҷиат мекунад. мутахассисон анкетаи визашро пур мекунанд ва давоми 2 ҳафта визаи Британияи Кабир дастрас карда мешавад ва шаҳрванд ҳуқуқ дорад билети ҳавопаймои худро гирад ва ба Британияи Кабир сафар кунад. ва як нуқтаи дигар ҳам ҳаст ки ин чи аст, тартиби нав аст. ин ҳам бошад кормандро муваззаф мекунанд ки ба 2 тараф билети ҳавопаймои худро гирад. чун онҳо дар солҳои гузашта таҷриба доштанд ки масалан шаҳрвандон барнагаштанд ва дигар мушкилото буд. барои ҳамин ба 2 тараф бояд ки билети ҳавопаймои худро гирад, баъд аз он сафар кунад. яъне ин аст қадамҳои иштирок дар барнома. маблағе ки онҳо кор мекунанд барои 1 соат ё барои 1 рӯз ё 1 моҳ чӣ қадар аст? маблағи маоши кормандон ҳар сол сар карда аз 1 апрели ҳар сол иваз мешавад. ҳоло аз 1 апрели соли 2024 маблағ 11.44 фунт муайян шудааст ки ин баробар аст ба 150 сомонӣ. ва дар назар аст ки аз 1 апрели имсол ҳам маош баланд карда мешавад ва тибқи маълумотое ки аст то 12.20 баланд карда мешавад ки 160 сомониро ташкил медиҳад барои 1 соат. барои 1 соат, бале. ва ҳар як ҳафта маош дода мешавад. масалан аз рӯзи душанбе то ҷумъа кор мекунанд ва рӯзи ҳафта охир ки шуд, рӯзи ҷумъа масалан маош пардохт карда мешавад. 32 соат ин камтарин вақти корӣ аст, миёнааш 39 соат ва 6 соат зиёдтарин. яъне вобаста аз он ки корманд дар ҳамин давоми ҳафта чӣ қадар соат кор кард, аз рӯи 11.44 фунт пардохт карда мешавад. ва як нуқтаи нозуки дигар ҳам ҳаст ки инам бояд гӯем барои тамошобинони худ ки дар Британияи Кабир барои коргарони мавсимӣ ҷои хоб пулакӣ аст ва ин хароҷоте аст ки бояд ҳар як корманд пардохт кунад ва ҳар ҳафта муайян шудааст 70 фунт барои ҷои хоб. аз маоше ки гирифтанд барои ҷои хоб 70 фунт пешниҳод карда мешавад ва ин ҷои хоб шароити хуби зиндагиро доро ҳаст ва инчунин як хароҷоти дигар ҳам ҳаст ки аз ина кормандон пардохт мекунанд. ин харидани хӯрока, яъне харидани хӯрока, хурду хӯрок ин ҳисоби худи кормандон аст. бале. хуб, умедворам ки мо қариб ки ҳама нуқтаҳои муҳимро гуфтем. агар кадом як иловаҳои дигар агар дорин ва ба ёдтон омад, метавонед онро пешниҳод кунед агар ҳастанд. бале. дар охир ман аминро гуфтанӣ ҳастам ки касоне ки ният доранд ба Британияи Кабир рафтан тибқи барномаи коргарони мавсимӣ ё ки худ дар алоҳидагӣ масалан аллакай аз оператор даъватнома гирифтагӣ ҳастанд, муроҷиат кунанд.
дастурамалҳо ҳаст, китобҳое ҳаст, ки мо таъсис додагӣ ҳастем, ба онҳо дастрас кунем, оиди масалан қонунгузорӣ бохабар бошанд, бо як дониши мукаммал масалан ба Британияи Кабир сафар кунанд, ё ин ки тариқи телефони боварӣ 900-800 занг зананд ва маълумоти муфассалро аз худ кунанд. чун вақте ки ба дигар давлат меравем, албатта дар дил хоҳ давлат ҳам бошад, муҳоҷират худ хатарҳои худро дорад. барои ҳамин омода будан ниҳоят муҳим аст ва умедворам ки муҳоҷирони мо, касоне ки аллакай рафтанашон аниқ шудааст, аз ин имкониятҳое ки дар лоиҳаи муҳоҷирати бехатари созмони байналмилалии муҳоҷират ҳаст истифода мебаранд. хуб, бинандаи азиз, умедворам ки ҷолиб буд. мо суҳбат доштем бо Саид Муҳаммад Давлатов, мушовири созмони байналмилалии муҳоҷират дар лоиҳаи муҳоҷирати бехатари шаҳрвандони кишварҳои Осиёи Марказӣ ба Британияи Кабир. ва бояд гуфт ки шумо имкони бисёр хуб доред ки ба рақами 900-800 занг бизанед аввалтар аз ҳама ва ҳамон линкҳо ё ҳамон сайтҳои 5 операторе ки ҳуқуқи бурдани муҳоҷироро доранд, онҳоро бигиред ва баъдтар худатон ворид шавед ё бо кӯмаки касе ин корро анҷом бидед. ҳатман шумо бояд истифодаи почта электрониро донед. почта аз ютуб ва аз телеграму инстаграм аз ин чизо фарқ дорад ва умедворам ки касе албатта барои шумо ина дуруст хоҳад фаҳмонд ва шумо почтатон ҳамеша тафтиш карда меистед ва агар даъватнома омад ё маълумоти дигар, албатта ба он бояд ҷавоб гуфт. хуб, ва умедвор ҳастем ки шумо сатҳу сифати зиндагии худро бо истифода аз ин имконияти ин лоиҳа беҳтар хоҳед кард. фақат хоҳиши мо ҳамин аст ки ҳар куҷои дунё ки ҳастен, хуб бубинед, риояи қоидаҳои дохилии ҳамон давлат ҳатмӣ аст ва шумо намояндаи як кишвари бисёр бузург ҳастед. коре накунед ки масалан барои шахсоне ки баъди шумо ба он кишвар мераванд нанг бошад ва онҳоро бо ангушт нишон бидиҳанд ва аз онҳое ки имрӯз паго мераванд бисёр чизо вобаста аст ва умедвор ҳастам ки мо муҳимтарин арзишҳоро риоя хоҳем кард. мо шаҳрвандоне хоҳем буд ки ба қоида ва талабот албатта ҷавобгӯ хоҳем буд, онҳоро риоя мекунем ба хотире ки ҳам муҳоҷирати мо бехатар бошад ва ҳам мо тавонем ки бо кор кардани маблағи бештар сатҳу сифати зиндагии худро хубтар кунем. ба ҳар сурат, тавре ки аз суҳбат маълум аст ва тавре ки мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, муҳоҷирати ки ба Британияи Кабир анҷом дода мешавад аз ҳар нигоҳ хубтар ва беҳтар аст нисбат ба муҳоҷират дар кишварҳои дигар. ба ҳар сурат боз зиёд чиз аз шумо вобаста аст. барои шумо муваффақият, роҳи сафед ва барору баракатро орзу дорем. барои шумо низ самимона изҳори сипос мекунем барои маълумоти ҷолиб. ташаккури зиёд. Субҳон Ҷалилов будам. то видео подкастҳои дигар комёбу муваффақ бошед.